130 нақлиёти боркаш бо зиёда аз 3200 тонна бор шаҳри Душанбе. Инак бо мақсади расонидани кӯмаки саривақтӣ ва дар ҳолату вақти душвор ҳампаҳлӯ будан бо мардуми дӯсти афғон дар заминаи сиёсати башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар асоси супориши фаврӣ оҷилан лавозимоти зарурии рӯзгор, масолеҳи сохтмонӣ, маводи сӯхт, аз ҷумла кӯмаки башардӯстона аз қабили хаймаву маводи озуқа омода карда шуд. Тибқи сиёсати башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯмаки башардӯстона дар ҳаҷми 3200 тонна, аз ҷумла масолеҳи сохтмонӣ, маводи ғизоӣ, оби нӯшокӣ, лавозимоти хоҷагидорӣ ҷиҳати мусоидат ба беҳдошти вазъи зарардидагон аз офати табиӣ вилояти Ҳироти Афғонистон омода шудааст. Кӯмаки мазкур тариқи автомошинаҳои боркаш аз ҳудуди шаҳри Душанбе ба роҳ биромада то маҳалли таъинот, яъне ки шаҳри Ҳирот бурда расонида мешавад. Ҳамин тариқ дар асоси дастури фаврӣ рӯзи 18 октябр корвони мошинҳои пурбор иборат аз 130 нақлиёти боркаш бо бештар аз 3200 тонна бор субҳи барвақт аз шаҳри Душанбе ҷониби Афғонистон роҳ гирифт. Тибқи иттилоъ дар қисми ғарбии Афғонистон заминларзаи пайдарҳам ба қайд гирифта шуда буд. Дар пайи таконхӯрии замин тақрибан сокинони 30 рӯстои вилояти Ҳирот зарар диданд. Шиддати заминларза 6,2 баллро ташкил медод. Ёдовар мешавем, ки дар Афғонистон дар натиҷаи таконхӯрии замин, ки давоми як ҳафтаи охир ба амал омад, беш аз 2500 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо ҳазор каси дигар зарар диданд. Дар натиҷаи офати табиӣ беш аз 5600 бинои истиқоматӣ ва дигар иншоот ба пуррагӣ хароб гардидааст. Бо дарки ҳолати мураккаб асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои расонидани кӯмаки башардӯстона ба мардуми дӯсту бародари аз офати табиӣ зарардидаи афғон саривақтӣ иқдом гирифта, сохторҳои дахлдори мамлакатро вазифадор намуданд. Дар ин замина вобаста ба ин кӯмаки башардӯстона ҷудо шуд, ки аз лавозимоти зарурии рӯзгор, катҳои хоб бо ашёҳо, сару либоси зимистона, маводи антисептикӣ, хӯрока аз қабили 200 тонна орд, 20 000 литр равған, 50 тонна шакар ва дигар донагиҳо 60 тонна, оби нӯшокии сиёма 500 тонна, ашёву лавозимоти сохтмонӣ ва маҳсулот барои бунёди манзилҳо, яъне тахта, 1000 тонна симент, 5000 дона болопӯши хонаҳо, шифер ва 1000 тонна ангиштсанг чун кӯмаки башардӯстонаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон фиристода шуд. Чунин иқдоми саривақтӣ нишонаи сиёсати башардӯстонаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар рӯзҳои мушкил канори мардуми ниёзманд будани роҳбари давлати Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Дар ин замина баъди омодасозии пурра корвони мошинҳо бо кӯмаки башардӯстона барои мардуми зарардидаи афғон дар ҳамбастагӣ аз субҳи барвақт аз шаҳри Душанбе сафарбар гардид. Иқдоми башардӯстона ва расонидани кӯмак ба мардуми аз заминларза зарардидаи афғон намунаи возеҳ ва самараи неки низоми робитаҳои хориҷии Тоҷикистон аз рӯи услуби дарҳои боз самараи неки низоми робитаҳои хориҷии Тоҷикистон аз рӯи услуби дарҳои боз мебошад, ки аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста бо пешоҳангӣ ва саҳмгузорӣ дар ҳалли мушкилоти аҳолии сайёра татбиқ мешавад.